мо як бахш дорем шуруъ аз аввали лоиҳаи созрост ки зиёда аз як сол аст тариқи телевизиони Сафина пешкаши бинандагон мегардад ва миёни он ҳама бахшҳову бозиҳои ҷолибе ки ба хотири фароғати бинандагон мо пешниҳод мекунем аз ҳама бахши дӯст доштаниашон бахши 10 суол аст ва инҷо чанд нафар мухлисо хоҳиш карданд ки ин бахш ҳатман бошад. аз ин хотир мо ба хулоса омадем ки чаро не ва ин лаҳза бахши 10 сол суоли сарбаста аст ки посухи он ё ҳа мешавад ё не. шумо барои ҳа ё не гуфтан агар ҳа бошад як маротиба, не бошад 2 маротиба. ҳа як маротиба, не 2 маротиба. бале, омода ҳастед? метавонед нишаста посух гӯед. кӯшиш кунед ки ҳозир ҷавоб бошед. бисёр тез мешавад саволо. имкони фикр кардан надоред. бояд ки ҳозир ҷавоб бошед. хуб, шурӯъ мекунем. шумо инсони хашмгинед? футбол бозӣ карда метавонед? хиёнате ки аз дӯст бинед мебахшедаш? нисбат ба ҳамсаратон рашкинед? хоҳиши дар хориҷи кишвар зистан доред? шумо шиновари хуб ҳастед? оши палав пухта метавонед? мегӯянд шумо мошин рондан наметавонед, дуруст аст? орзуи ба кайҳон парвоз кардан доред? боре дар саҳна сурудро гум кардаед? дар хизмати ҳарбӣ шуморо лато кӯб кардаанд? ташаккур, ин буд 10 сол.